ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборот аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман ба ҳузуратон мегардонем. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғ дар ноҳияи Шаҳристон идома ёфт. нахуст дар ноҳияи Шаҳристон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хатти оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти бунёду навсозии инфрасохтори оби нӯшокӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро амалӣ менамояд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. 29 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар ноҳияи Шаҳристон хатти оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд. ҳукумати мамлакат дар самти бунёду азнавсозии инфрасохтори оби нӯшокӣ лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро амалӣ менамояд. хат ва иншооти оби нӯшокӣ дар ноҳияи Шаҳристон бо татбиқи лоиҳаи сармоягузорӣ, барқарорсозӣ ва сохтмони шабакаи хатти оби нӯшокии шаҳракӣ Шаҳристон бо харҷи 2 миллиону 400 ҳазор сомонӣ амалӣ гардида, аз тадбирҳои муҳими таъмини маркази ноҳияи Шаҳристон ва деҳоти атрофи он бо оби нӯшокӣ тоза мебошад. фармоишгари иншоот корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон буда. лоиҳаи иншоот аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Гипроводхоз тарҳрезӣ гардидааст. иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмону навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии хатту иншооти оби нӯшокиро дар доираи татбиқи лоиҳа 60 нафар коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмони ноҳии Мастчоҳ анҷом додаанд. дар доираи лоиҳа дар мавзеи сари имҷоз 2 ҳавзи обҷамъкунии ҳар кадоме бо ғунҷоиши 300 мукааб метр об сохта, 2 ҳавзи обҷамъкунии мавҷуда бо ғунҷоиши 2000 метри мукааб об куллан таъмиру таҷдид карда шудааст. тавассути 2 иншооти обгирӣ ки сохта шудаанд, оби зеризаминӣ бо усули ҷаббишу полоишӣ аз нуқтаи обгирӣ ба ҳавзҳои обҷамъкунии асосӣ расонда, аз он тавассути қубурҳои пластикии қутрашон 165 мм ба масофаи 1 километру 670 метр ба ҳавзҳои обҷамъкунии мавзеи сари имҷоз интиқол меёбад. бо ин мақсад дар ҳудуди ҳавзи нави обҷамъкунии асосӣ пойгоҳи обкашӣ васлу насб гардидааст. дар натиҷа маҳалли аҳолинишини нав ки дар ин ҷо ба аҳолии қитъаҳои назди ҳавлигӣ тақсим карда дода шудааст, пурра бо оби нӯшокии тоза таъмин мегардад. дар маҷмӯъ хатҳои оби нӯшокӣ бо истифодаи қубурҳои полиэтилении қутрашон аз 110 то 315 мм ва қубурҳои оҳании қутрашон 200 ва 325 мм дар масофаи беш аз 52 км сохта инфрасохтори меъёрии оби нӯшокӣ дар шаҳрак ва деҳоти Шаҳристон ба вуҷуд оварда шудааст. ҳамчунин 513 адад ҷумакҳои обтақсимкунӣ сохта таҷҳизоти муосири обчинкунӣ васлу насб гардидааст. бо бунёду навсозии хатту иншооти оби нӯшокӣ ҳамзамон таъмини оби ошомиданӣ ба соҳаҳои хоҷагии халқ ва сокинони маркази ноҳия шаҳраки Шаҳристон боэътимод мегардад. бо татбиқи лоиҳаи иловагӣ ва сохтмони хатҳои обрасонӣ ба дарозии 30 км сокинони деҳаҳои Ваҳдат ва Чашмасор бо оби тозаи нӯшокӣ дастрасӣ пайдо менамоянд. то имрӯз бо татбиқи лоиҳа дар маркази ноҳия ва деҳоти атрофи он 10 000 нафар бо оби нӯшокӣ таъмин гардид. баъди анҷоми пурраи корҳои лоиҳа боз 11 000 нафар дар маҷмӯъ 21 000 нафар сокинони ноҳияи Шаҳристон ба оби тозаи ошомиданӣ дастрасӣ пайдо мекунанд. сохта ба истифода дода шудани хатти оби нӯшокӣ ин яке аз тӯҳфаҳои беҳтарин ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. инчунин эълон гардани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, албатта дар деҳаҳои дурдаст низ рушди деҳот таъмин гардид шудааст. дар қатори сохта ба истифода додани роҳ, муассисаҳои тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, хатти оби нӯшокӣ низ ба рушди деҳот як мусоидат менамояд. аз ин рӯ ин хатти оби нӯшокӣ барои пешрафти ҳар як сокинони деҳа як имкониятҳои фароҳам ба вуҷуд меорад. аз ин рӯ бо ин дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва
سیاستی خیراتمندانه اساسگرای صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما سپاسگزار میباشیم. ناحیه شهرستان از چشمه‌های مصفا از آب‌های تازه اکولوژی بسیار بای میباشد. آب چیزی که ما می‌دانیم این گروه سلامتی است. برای همین ما از پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بسیار می‌ندار هستیم که برای ما همین همخوری کرده ایستادند. شرایط اجتماعی ما بسیار خوب شده ایستاده است. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон татбиқи лоиҳаи барқарорсозӣ ва сохтмони шабакаи оби нӯшокӣ дар шаҳраки шаҳристонро аз тадбирҳои муҳими таъмини хоҷагиҳо ва аҳолии минтақа бо оби тоза арзёбӣ намуданд ва таъкид доштанд ки чунин нақшаҳои бунёди инфрасохтори оби нӯшокӣ дар кулли шаҳру ноҳияҳо хусусан деҳоти мамлакат дар асоси барномаи ислоҳоти соҳаи оби тоҷикистон барои солҳои 2016-2025 ва дар доираи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 амалӣ мешаванд. سالهای 2003 سال بین‌المللی آبی تازه، سال 2005-2015 10 ساله بین‌المللی عملیات آب برای حیات، سال 2013 سال بین‌المللی همکاری در ساحه آب عملی گردیدند و امروز تشبث چهارم تاجیکستان، تشبث چهارم پیشوای ملتمان امامعلی رحمان در جهان قبول گردید و 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار برای سالهای 2018-2028 تطبیق گردیده ایستاده است. ما آگاه هستیم که برای تطبیق عملی این 10 ساله خودی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تشبث ظاهر می نمایند و در کشور خصوصا در دهات خطهای آبی نوشاکی بیشتر ساخته می شوند. عملی گردیدن لایحه تامین آبی نوشاکی دهه شهرستان محله سری اینجاست و من بعد دهه‌های وحدت و چشمسار ناحیه شهرستان از تدبیرهای نوبتی حکومت جمهوری تاجیکستان با تشبث پیشوای معظم ملتمان امامعلی رحمان به حساب می روند که از این توجه و از این غمخواری دولت و حکومتمان ساکنان ناحیه شهرستان خیلی سپاسگزارم. زیرا تامین آب تازه نوشاکی این بلند گردیدن سطح زندگی مردم و یکی از عامل‌های سلامتی اهالی می باشد. дар шароити тағйирёбии иқлим обшавии прияхҳо камобӣ ки масъалаҳои ҳифзи манбаъҳо ва захираҳои оби тазаи ошомиданӣ ба яке аз мушкилоти асосии мардуми сайёра табдил ёфтааст, тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор ва пешсаф дар арсаи ҷаҳонӣ дар самти ҳифзу истифодаи самараноку оқилонии захираҳои обӣ пеш аз ҳама иқдому чорабиниҳоро амалӣ менамояд. ҳамзамон бо мақсади ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, дастрасӣ ба оби нӯшокӣ ва таъмини солимии аҳолӣ, тадбирҳои сохтмону навсозии хатту иншооти оби нӯшокӣ бо татбиқи лоиҳаҳои давлатию сармоягузорӣ идома дода мешаванд. дар ноҳияи шаҳристон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар маросими барафрохтани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд. яке аз рамзҳои асосии давлати ҳуқуқбунёду дунявӣ парчами давлатӣ дар фазои орому осудаи ватан зери садои суруди миллӣ дар маркази ноҳияи шаҳристон барафрохта шуд. сарвари давлатро бошандагони ноҳия хуш истиқбол намуда аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон иҷро карда шуд. иттилоъ дода шуд ки бо истифода аз маблағҳои буҷети вилояти Суғд дар шафати қасри фарҳанг майдони парчами давлатӣ сохта шуда барои истироҳату фароғати сокинон шароити мусоид фароҳам оварда шуд. баландии манораи левои озодиву соҳибистиқлолии тоҷикистон дар маркази ноҳияи шаҳристон 50 метр буда, дарозии матои ин муқаддасоти миллӣ 14 метр ва паҳноияш 7 метрро ташкил медиҳад. ноҳияи шаҳристон дар замони соҳибистиқлолӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ободу зебо гардида, бо бунёди иншооти таъиноташ гуногун симои ноҳия сол аз сол зебову назаррабо мегардад. ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳристон бунёд, таъмир ва навсозӣ бештар аз 135 иншоот ба нақша гирифта шудааст. парафшон гардидани парчами давлатӣ дар маркази ноҳияи шаҳристон шаҳрвандонро ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талош ба хотири ҳаёти арзанда, рушду нумӯи ҳаматарафа ва соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ сафарбар мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи ободии ноҳияи шаҳристон бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 ки бо тарҳу лоиҳаи замонавӣ сохта шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи ободии ноҳияи шаҳристон бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 ки бо тарҳу лоиҳаи замонавӣ сохта шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои таълимӣ бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи кору фаъолият ва таҳсили хонандагон дар доираи сиёсати маорифпарваронии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилояти суғд бо маблағи наздик 14 миллион сомонӣ дар заминаи иншооти солҳои зиёд дар истифодабудии муассисаи таълимӣ сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ моҳи апрели соли 2019 оғоз гардида иншоотро бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди куркат анҷом доданд. бинои асосии муассиса аз 3 ошёна иборат буда дар он 24 синфхона, синфхонаҳои фаннӣ ва ҳуҷраҳои корӣ ҷойгир карда шудааст ва барои таҳсили 1240 нафар хонанда дар ду баст шароит фароҳам гардидааст. таъкид бояд намуд ки ҳамасола бо афзоиши аҳолӣ шумораи хонандагон дар ноҳияи шаҳристон меафзояд ва талабот дар ин муассиса ва ҷойҳои нишаст зиёд мешаванд. бинои дуюм аз 2 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум ошхона барои 120 нафар ва дар ошёнаи дуюм толори маҷлис бо 240 ҷои нишаст ҷойгир карда шудааст. ҳамчунин барои муассиса толори варзишии замонавӣ бунёд гардидааст. саҳну ҳудуди ин боргоҳи таълимӣ обод шуда бо шинонидани дарахтону ороишу гулҳои мавсимӣ зебою назарабо гардидааст. симхонаҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳо ва утоқҳои корӣ бо маводу лавозимоти муосир аз ҷумла мизу курсиҳои нав, ҷейвонҳо, тахтаҳои электронӣ, маҷмӯи компютерҳо, аёнияту ҳамаи дигар таҷҳизоти таълимӣ таъмин гардидааст. лозим ба ёдоварист ки дар муассиса баҳри омӯзиши фанҳои дақиқ риёзӣ ва табиатшиносӣ, баргузории машғулиятҳои иловагӣ, маҳфилҳои фаннию рӯзгордорӣ, шароити мусоид фароҳам гардида, китобхона, махзани китобҳои дарсию бадиӣ барои азхудкунии дарсҳо ва баланд бардоштани маърифату маънавиёти насли наврас имкониятҳои васеъро доро мебошанд. имрӯз мо омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 19 бо адли сиёсати хиратмандона дастгирӣ ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат соҳиби чунин бинои муассисаи таълимии нави замонавии муҷахҳаз бо таҷҳизоти замони муосир гардидем. мо омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 19 ва пешвои миллатамон миннатдории беандозаи худро изҳор менамоем. мо омӯзгорон аз ин шароитҳои мусоид истифода бурда боз кӯшиш мекунем ки дар таълими тарбияи насли наврас тамоми нерӯ ва дониши малакамонро истифода бурда онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия менамоем. ман ба муҳтарам ҷаноби олӣ ташаккури худро баён менамоям ки барои мо мактаби навбунёд ва имкониятҳои беҳтарин фароҳам оварданд. мо хонандагон қавл медиҳем ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда дар оянда ба ватани маҳбуби худ софдилона ва содиқона хизмат менамоем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоию суҳбат бо хонандагону омӯзгорон ва волидайн бунёди чунин муассисаи нави зебою замонавии таълимиро идомаи тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароитҳои арзандаи таълиму тарбияи фарзандон арзёбӣ намуданд ва ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки дар роҳи таҳкими давлатдории миллӣ ва пешрафту шукуфоӣ омода намудани мутахассисони соҳибмаърифат аз ҳадафҳои асосии давлат дар даврони соҳибистиқлолӣ маҳсуб меёбад. мо хонандагон бо адлу сиёсати хиратмандона дастгирӣ ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат соҳиби бинои муассисаи таълимӣ нави замонавӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизотҳои замони муосир гардидем. мо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 19 ба пешвои миллат миннатдории беандозаи худро баён менамоем ва боз ҳам хубу аъло хонда дар оянда ба ҳайси мутахассиси варзида ба тоҷикистони азизамон хизмат менамоем. бунёди бинои хуштарҳу лоиҳавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 дар деҳаи ободии ноҳияи шаҳристон тӯҳфаи арзанда ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. имрӯз барои сокинони деҳаи ободӣ як соли таърихӣ ва фаромӯшнашаванда ба ҳисоб меравад. дар деҳаи ободӣ яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи шаҳристон бинои
хуштарху замонавӣ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат имрӯз симои деҳа куллан тағйир ёфтааст. иншоатҳои таъйиноташ гуногун бо дастгирии мақомоти иҷроӣ ҳокимияти давлатии вилояти Суғд зиёда аз 6 километр ва бо дастгирии шахсони саховатпеша зиёда аз 1 километр роҳҳо пурра мунфарш гардида кӯчаҳои деҳа чароғон карда шудааст. омӯзгорону сокинони ноҳияи шаҳристон аз чунин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори қаноатмандию сипос намуда изҳор доштанд, ки бо истифода аз чунин имкониятҳо сифати таълиму тарбияро баланд бардошта дар таълиму ба камол расонидани насли наврас ҳамаи нерӯю дониш, маҳорату таҷрибаи хешро равона месозанд, то фарзандон бо донишу маърифат ва дар рӯҳӣ ва тандурустӣ ба воя расанд. муассисае ки мо қаблан кори фаъолият мекардем бинобар истифодаи солҳои дароз шароити хуб надошт ва садамавӣ буд. бо дастгирии таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми 2 сол дар деҳаи ободии ноҳияи шаҳристон бинои наву замонавии сеошона бо ҳамаи шароити таълим ба сохта истифода дода шуд. ҳоло дар муассиса 765 нафар хонанда таҳсил менамояд. дар оянда бо зиёд шудани шумораи аҳолӣ мо метавонем хонандагонро ба таҳсил дар муассиса қабул намоем. бояд таъкид намуд, ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ба рушди соҳаи маорифи ноҳияи шаҳристон аз ҷониби ҳукумати мамлакат, хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир гардида дар таҳкими пояҳои моддии техникии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ тадбирҳои зиёд амалӣ карда шуданд. аз ҷумла дар ин давра дар ноҳия биноҳои 15 муассисаҳои таълимӣ бунёду навсозӣ карда шудааст. алҳол сохтмони бино ва синфхонаҳои иловагӣ дар назди 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳоти ноҳия ҷараён доранд. имрӯз дар ноҳия 21 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 муассисаи таҳсилоти давлатии гимназияи рақами 1, 1 интернати назди мактабӣ ва 1 маркази таҳсилоти иловагӣ фаъолият менамояд ва дар онҳо наздики 10 000 нафар фарзандони сокинони ноҳия ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ин синфхонаҳои беҳтарин, ин таҷҳизотҳои нав ба мо имконият медиҳад, ки илмро хуб омӯзим, мутахассиси варзидашуда ба Тоҷикистон хизмат намоем. дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия 1110 нафар омӯзгорон кору фаъолияти пурсамар дошта дар соҳаи маорифи ноҳия баҳри баланд бардоштани донишу малакаи касбии омӯзгорон тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. ҳамчунин чораҳои ҳавасмандгардонӣ имкон медиҳанд, ки соҳибихтисосҳои ҷавон ба кори омӯзгорӣ бештар ҷалб карда шаванд. квотаи президенти дастгирии ҷаноби олӣ буд, ки ман дар донишгоҳ таҳсил намуда соҳиби ихтисос шудам ва имрӯз бо ҷои кор таъмин ҳастам. имрӯз ман ҳамчун омӯзгори ҷавон дар ин даргоҳи илму маърифат аз фанни физика таълим медиҳам. дар соли хониши 2020-2021 50 нафар мутахассисони ҷавон аз ҷумла 22 нафар хатмкунандагони гурӯҳҳои буҷетӣ ва квотаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо воситаи роҳхат ва 28 нафар мутахассисон, ки донишгоҳу донишкадаҳои олиро тариқи шартномавӣ хатм намуданд, аз рӯи ихтисоси лозимӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳристон ба фаъолияти омӯзгорӣ шурӯъ намуданд. ҳамаи ин тадбирҳо ба он равона гардиданд, ки сатҳу сифати таълиму тарбия ва донишомӯзии хонандагон баланд бардошта шаванд. баъди ифтитоҳи як қатор иншооти таъйиноти гуногун дар ноҳияи шаҳристон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону фаъолон ва омӯзгорони ноҳия мулоқоти самимӣ доир карданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст кулли сокинони ноҳияи шаҳристонро ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ, ҷашни бузурги мардуми Тоҷикистон ва ифтитоҳи мактаби навбунёди замонавӣ самимона табрик гуфтанд.
дар робита ба омодагии ноҳия ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ таъкид гардид ки дар ҳудуди ноҳия то имрӯз дар 104 иншооти банақша гирифта шуда корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ ба анҷом расонда шудааст. бояд гуфт ки ба хотири беҳдошти сатҳи зиндагии сокинони ноҳия дар доираи сафари кории президенти мамлакат лоиҳаи бисёр муҳим хатти оби нӯшокӣ барои бо оби босифат таъмин намудани 10 000 нафар ба истифода супорида шуд. таъкид гардид ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои рушду тараққиёти ноҳия аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ беш аз 2,5 миллиард сомонӣ равона гардидааст. аз ҷумла дар ин давра дар ноҳия 9 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 1,6 миллиард сомонӣ амалӣ гардида ҳоло иҷрои боз 7 лоиҳаи инфрасохторӣ идома дорад. соли 2012 нақби шаҳристон сохта ба истифода дода шуд ки тавассути он сокинони ноҳияи шаҳристон ба пойтахти мамлакат рафтуомади озод доранд. ғайр аз ин 45 километр шоҳрои байналмилалии душанбечаноқ аз ҳудуди ноҳия гузашта робитаи аҳолии ноҳияи шаҳристонро бо тамоми минтақаҳои тоҷикистон ва кишварҳои ҳамсоя дар 4 фасли сол таъмин кардааст. дар ноҳияи шаҳристон то ба имрӯз 11 корхонаи саноатӣ фаъолият карда дар 5 моҳи соли 2021 дар онҳо ҳамагӣ дар ҳаҷми 15 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол шудааст. мувофиқи маълумоти оморӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия дар 5 моҳи соли ҷорӣ ба 25 миллион сомонӣ баробар гардидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 47% зиёд мебошад. дар охири суханронӣ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо итминон иброз доштанд ки сокинон минбаъд низ бо кору фаъолияти созандаи хеш барои боз ҳам ободу зебо гардонидани ватани маҳбуб таҳкими дастовардҳои истиқлол ҳифзи сулҳу суботи кишварамон ва таҳкими ваҳдати миллӣ саъю талоши бештар мекунанд. баъди суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон намояндагони касбу кори гуногун баромад карда пешвои миллатро ба ноҳияи шаҳристон хайрмақдам гуфтанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи шаҳристон дар хоҷагии деҳқонии ҷасурбеки кооперативи тиҷоратии истеҳсоли холдор қипчоқ ба ҷамъоварии ҳосили картошка оғоз бахшиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи шаҳристон дар хоҷагии деҳқонии ҷасурбеки кооперативи тиҷоратию истеҳсолии холдор қипчоқ ва ҷамъоварии ҳосили картошка оғоз бахшиданд. ноҳияи шаҳристон дар баробари боғдорию чорвадорӣ аз минтақаҳои картошкапарварии кишвар ба ҳисоб меравад. обу хоку иқлими ноҳия ба кишту парвариши картошка мутобиқ буда хоҷагидорону аҳолӣ картошкаи хушсифат ва аз нигоҳи экологӣ тоза истеҳсол менамоянд. ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки аз 4500 гектар заминҳои ба кооперативи тиҷоратию истеҳсолии холдор қипчоқ вобаста шуда 582 гектараш заминҳои обёрушаванда мебошанд. 300 хоҷагиҳои деҳқонӣ беш аз 900 нафар саҳмдорон ба хоҷагидорӣ машғуланд ва картошкапарварӣ яке аз самтҳои асосию даромаднокии кишоварзӣ маҳсуб меёбад. аз ҷумла аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии ҷасурбек бо сарварии низомиддин муродов дар 80 садяк замин картошка кишту парвариш намуда ҳосили дилхоҳ рӯёндаанд. нави картошкаи аладдин таъму лаззати хосаю ҳосилнокӣ баланд дорад ки дар ин хоҷагӣ парваришаш васеъ ба роҳ монда шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон деҳқонон ва масъулину мутахассисони ноҳияи шаҳристонро ба афзун намудани нишондиҳандаҳо дар картошкапарварӣ хусусан васеъ намудани майдони кишту парвариши картошка баландбардоштани ҳосилнокӣ ҳидоят намуда таъкид доштанд ки хоҷагидорону аҳолии ноҳияи шаҳристон имкон доранд дар соҳаи кишту парвариши картошка афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка ва таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ бештар саҳмгузорӣ намоянд. картошкапарварӣ ба хоҷагидорону аҳолии ноҳияи шаҳристон нисбат ба дигар намудҳои маҳсулоти кишоварзӣ даромади бештар меорад. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли картошка дар ноҳияи шаҳристон тадбирҳо амалӣ гардида таи 5 соли охир масоҳати кишти картошка 1 баробар зиёд ва ба 2100 гектар расонда шудааст. хоҷагидорону аҳолии ноҳия дар соли 2017 дар масоҳати 1030 гектар картошка кишту парвариш намуда буданд.
дар соли 2020 бошад, масоати кишту парвариш ба 1982 гектар расидааст. ҳаҷми 3 соли картошка низ наздик 1 баробар зиёд гардида, аз 23423 тоннаи 5 соли қаблӣ соли гузашта ба 43541 тонна расонда шудааст. дар ноҳия кооперативҳои 3 соли хоҷигоҳи деҳқонӣ ва аҳолии ҷамоати деҳоти шаҳристон ва ҷамоати деҳоти бунҷикат аз истеҳсолкунандагони асосии картошка ба ҳисоб мераванд. обу хоку иқлими хос ба картошкапарварӣ, истифодаи оқилонаи заминҳои кишоварзӣ, қитъаҳои назди ҳавлигӣ, хоҷигиҳои ёрирасони шахсӣ, заминҳои президентӣ, қитъаҳои замини назди корхонаҳои муассисаҳо, истифодаи тухмиҳои ба иқлими ноҳия мутобиқи серҳосил, риояи агротехника, кордонию таҷриба, донишу маҳорати кишоварзону сокинони ноҳия ба афзун намудани истеҳсоли маводи асосии ғизоӣ картошка равона гардидааст. иқлими хоки замини шаҳристон ҳамин се чиз ба мутобиқ мебияд, яъне картошка ва боғдорӣ, себ ба яке ҳамин даромади ҳамин нуфузро таъмин мекунад. картошкапарварӣ бояд ҳосилнокиро баланд кардан дорад. барои ҳосилнокиро баланд кардан асосаш инҷа ба тухми нағз дар кор. ҷаноби олӣ бисёр таъкид мекунанд ки картошка ин дуюм нони мардум мебошад. ҳақиқатан ҳам туғри, картошка дуюм нони мардум мебошад. ҳамин бо ташаббуси ҷаноби олӣ мана бисёр корҳои ободонӣ неку рафта истодааст. хоб мана хусусан барои картошкапарварҳо ҳам бисёр маслиҳатҳои дуруст додастанд, таъинотҳои дуруст кардостанд, нақшаҳои рост нишон додастанд. аз замин самарарок истифода бурда халқи худамонро бо маҳсулоти тарри тозаи худомо таъмин кунем. бо картошкаам, бо ғаллаам, бо меваам, бо ангурам, бо себам таъмин кунем ки барои ин мо ҳаракат карда ҳосилнокия баланд кардан доркор, халқа ноди неъмати тарри тоза ки таъмин кардан доркор. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин мавзеъ аз намоишгоҳи картошка ва маҳсулоти кишоварзии хоҷагиҳо аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дидан карданд. деҳқонони соҳибтаҷрибаю корозмудаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ҳамаи бахшҳои соҳаи кишоварзӣ ба нишондиҳандаҳои назарраси истеҳсолӣ ноил гардида, барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. дар намоишгоҳ картошкапарварони вилоят самараи дастранҷи хешро пешниҳод намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои охир масоати майдони кишту парвариши картошка афзун гардида, ҳам аз ҳисоби баландбардоштани ҳосилнокӣ ҳаҷми истеҳсоли солонаи картошка дар соли 2020 ба беш аз 512 000 тонна расонда шудааст, ки нисбат ба 10 соли қаблӣ 2.5 маротиба ва нисбат ба 5 соли пеш, яъне соли 2017 қариб 200 000 тонна зиёд мебошад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо намоишгоҳи ҳосили картошка ва суҳбат бо масъулону картошкапарварони шаҳру ноҳияҳои вилоят таъкид доштанд ки дар вилояти Суғд ҷиҳати васеъ намудани масоати кишту парвариши картошка, баландбардоштани ҳосилнокӣ ва дар натиҷа афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли картошка имкониятҳо фаровон аст. хоҷагиҳои кишоварзию аҳолии шаҳру ноҳияҳои Деваштиш, Панҷакен, Кӯҳистони Масчоҳ, Истарафшан, Шаҳристон ва Исфара дар зиёд кардани истеҳсоли картошка ҳиссаи асосӣ дошта, ин шаҳру ноҳияҳо минтақаҳои картошкапарварӣ маҳсуб меёбанд. дар идомаи сафари кории худ дар ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фермаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи шаҳристонро ифтитоҳ намуданд. фермаи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Солмон Қурбонов бунёд карда шудааст. аснои шиносоӣ ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхона дар ҳудуди ноҳияи шаҳристон яке аз калонтарин ва аввалин корхонаи истеҳсоли гӯшти мурғ ба ҳисоб рафта, иқтидори истеҳсоли маҳсулот дар як давра ки 45 рӯзро дар бар мегирад 170 тоннаро ташкил медиҳад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки дар иншооти нави соҳаи паррандапарварӣ имрӯз 80 000 сар мурғ парвариш гардида, масъулин азм доранд ки ин нишондодро то ба 120 000 сар расонанд. баробари афзудани саршумори парранда инчунин ҷои корӣ низ зиёд мегардад. агар имрӯз 25 нафар дар фермаи паррандапарварии мурғи шаҳристон бо ҷои кор ва маоши баланд таъмин гардида бошад, ба кор андохтани иқтидорҳои мавҷуда ҷои кор то ба 40 нафар расонда мешавад. дар ҳамин ҷо ҳамчунин сарвари давлат аз намоиши маҳсулоти истеҳсолнамуда
намудаи фермаи паррандапарварии мурғи шаҳристон дидан намуда ба сифат ва коркарди он баҳои баланд доданд. таъкид гардид ки соҳибкорону кишоварзон вобаста ба вазъияти ба амаломада бояд масъулияти бештар ҳис кунанд ва барои таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ саҳми назаррас гузоранд. дар навбати худ паррандапарварон низ ваъда доданд ки дар доираи ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат корро дар ин самт ҷонок намуда дар назди коргоҳ боз ду сехи нав ташкил менамоянд. бо роҳандозии чунин тадбир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти хушсифатро афзоиш ва шумораи кормандонро зиёд намуда ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол мегиранд. корхонаҳои паррандапарварӣ асосан дар шаҳру ноҳияҳои Мастчоҳ, Ашт, Ҷаббор Расулов, Деваштич, Гулистон, Конибодом, Зафаробод, Хуҷанду Бӯстон бештар гардида, ин таҷриба дар дигар минтақаҳои вилоят аз ҷумла ноҳияи Шаҳристон низ ба кор андохта мешавад. бо ифтитоҳи фермаи паррандапарварии мурғи Шаҳристон имконияти истеҳсоли гӯшти паррезӣ бештар ва сокинони ноҳияи Шаҳристон бо ин номгӯи маҳсулот дастрасӣ пайдо мекунанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба ноҳияи Спитамен ташриф оварданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Круши ноҳияи Спитамен бо фаъолияти корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Саҳар шинос шуданд. дар хоҷагӣ асосан мурғи тухмдеҳ парвариш карда мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки айни замон дар корхонаи паррандапарварии Файзи Саҳар 133 000 сармурғ ва 40 000 чӯҷа парвариш меёбад. роҳбарияти ҷамъият тасмим гирифтанд ки то охири соли равон саршумори паррандаро ба 200 000 сар расонанд. дар корхонаи паррандапарварӣ дар як моҳ то 2 миллион дона тухм истеҳсол мегардад ва дар 6 моҳи соли равон истеҳсоли тухм ба 12 миллион дона расонда шудааст. айни замон дар корхона 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. раванди фаъолият дар фабрикаи мазкур бо технологияи муосир ба роҳ монда шудааст. аз сехи истеҳсолӣ ба воситаи таҷҳизоти худкор ба масофаи 250 метр маҳсулоти истеҳсолӣ то ба анбори чиниши тухм интиқол меёбад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати маҳсулоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Саҳар баҳои муносиб дода супориш доданд ки дар ҷавоб ба ғамхориҳои давлату ҳукумат ҷамъият дар корҳои ободонӣ саҳми бештар гузорад. дар даромадгоҳи корхонаи паррандапарварии Файзи Саҳар кишоварзони ноҳияи Спитамен маҳсули дастранҷи худро ба намоиш гузоштанд. маҳсулоти нониву кишоварзӣ ки натиҷаи заҳмати меҳнаткашони ноҳия мебошад, аз фаровонҳосиливу самараи талошҳо ва самаранок истифода намудани замин дар ин ноҳия дарак медод. кишоварзони ноҳияи Спитамен баҳри амалӣ шудани ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини амнияти озуқаворӣ садоқатмандона меҳнат намуда дар нимсолаи якуми соли 2021 дар ҳамаи сохторҳои хоҷагидорӣ ба маблағи 88 миллиону 81 ҳазор сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз растаниҳои маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар анвои хӯрокворӣ таваҷҷӯҳи деҳқонону заминдорон ва фаъолони ноҳияи Спитаменро ба масъалаи самараноку оқилона истифода намудани замин, истифодаи тухмиҳои хушсифат ва бо ин васила баландбардоштани ҳосилнокӣ дар умум рушди соҳаи кишоварзӣ ҷалб намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо фаъолияти хоҷагии ёрирасони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов шинос шуданд. хоҷагии мазкур соли 2018 дар деҳаи саричашмаи деҳоти Гулхона дар майдони 136 гектар замин таъсис дода шуд. дар хоҷагӣ беш аз 830 бех ниҳоли себ, гелос, олӯи сиёҳ, олуча
خرما و نهالهای سویافکن و آرایشی شنانیده شده است. سال روان اهل زحمت در زمینهای حدود خواجگی یاریرسان پیاز، سیرپیاز و کارتوشکا کیش کرده بعد جمع‌آوری حاصل کشتی تکراری گذرانیده در میدان 0 از 150 گکتار قلمفور بلغاری، قلمفور در 0 از 5 گکتار، بایمیجان در 0 از 110 گکتار، بادرینگ و کدو در 0 از 110 گکتار، کرم در 0 از 135 گکتار و در 0 از 120 گکتار خوراک چاروا کش کردند. زمین‌های حدود خواجگی آبیاری کرده شده در برابر با نوبت سفربر شدن هیئت شخصی به پرورش و نگاهبینی محصولات همزمان یک نفر ساکن محلی به طور دائمی به کارهای باغداری و خواجگیداری جلب شده است. زحمت پیوسته و استفاده راه و اصولهای معاصر پرورش و نشأونمای خوب زراعت زمینه گذاشته حاصلی در کشت یکم به دست آمده هوسمندی کارمندان را به میان آورد. نتیجه همین است که امروزها کارمندان تلاش دارند تا ثمره دسترنج خویش را در سمت استحصال محصولات کشاورزی نیز افزایش دهند. حاصل جمع‌آوری شده از زمین‌های حدود خواجگی یاریرسان در سمت تأمین کارمندان مقامات با محصولات نیاز اول روانه کرده می شود. اثنای شناسایی با فعالیت کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه جبار رسولوف پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اقدام آنها را در سمت استفاده مقصدناک زمین نمونوی ارزیابی کردند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شهرک نوکت ناحیه سپیتامین ولایت سوخت قصر سامانیان را مورد بهره برداری قرار دادند. اعلان گردیدن سالهای 2019-2021 همچون سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی بر رشد همه‌جانبه دهات مساعدت نمود. انشاءات مذکور در دایره کارهای سازندگی و آبادانی به افتخار جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب برادران مقصود جان و منصور جان رحمانوف ها با خرج زیاده از 1,600,000 سامانی بنیاد گردیده است. قصر سامانیان با طرح و نمای زیبا ساخته شده بعد مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات مذکور 10 نفر ساکن محلی با جای کار تامین گردیدند. در طرفخانه برهوای انشاءات نوبنیاد شده سرور دولت محترم امام علی رحمان با 100 نفر یتیم کل از شهر و ناحیه‌های سپیتامین، بوستان، گلستان، جبار رسولوف، باباجان غفوروف، دیوشتیچ و ظفرآباد ملاقات نمودند. قابل ذکر است که پیشوای رعیت پرور تاجیکان محترم امام علی رحمان در هر سفر کاریشان نخست از حال و احوال یتیمان و کودکان بپرستار با خبر گردیده نسبت این قشر جامعه غمخواری ظاهر می نماید. ضمن سخنرانی سرور دولت محترم امام علی رحمان کودکان را با فرارسی 30 سالگی استقلال دولتی تهنیت نموده تاکید داشتند که حکومت مملکت همیشه به قشرهای نیازمند جامعه بخصوص یتیمان توجه همه‌جانبه روانه می‌سازد. در این روز 100 نفر یتیم کل از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت از مهربانی و غمخواری پدرانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برخوردار گردیدند. به یتیمان تحفه‌های مادی و پولی سرور دولت تقدیم کرده شد. کودکان یتیم که با امر تقدیر از پدر و مادر محروم گردیده امروز زیر غمخواری دولت و حکومت قرار دارند. با پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان صمیمانه اظهار سپاس نموده وعده دادند که در آینده مؤسسه‌های عالی را با دانش و انتظام نمونوی ختم می‌کنند و در اجرای رسالت فرزندی خود کوشش به خرج می‌دهند. در سالهای صاحب استقلالی ساحه صنعت در ناحیه عینی ولایت سوخت رشد نموده در زمینه تأسیس یافتن کارگاه و کارخانه‌های استحصالی حجم استحصال محصولات صنعتی زیاد و بودجه محلی غنی گردید. تنها دوام 3 سال آخر این هم در دایره تطبیق نقشه چهاربینی ها بخشیده به سزاوار تجلیل نمودن جشن 30 سالگی استقلال دولتی در ناحیه بیش از 600 جای نو کاری تأسیس یافته است. ساحه کشاورزی نیز در ناحیه رشد نموده خواجگیداران با استفاده از تجربه پیشقدم حاصل بلند به دست آورده در تأمین امنیت آذوقه‌واری مملکت سهم می‌گذارند. گزارش خبرنگاران ما.
нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон фарогири 499 банд мебошад ва тибқи иттилоъ то ба имрӯз нақшаи мазкур 95% иҷро гардидааст. ноҳияи айнии вилояти суғд дар ду канори дарёи шухи пуртуғёни зарафшон ва домони кӯҳҳои сарбаафлоки Тоҷикистон ҷойгир аст. кӯҳҳои сарбаафлок ва доманакӯҳҳои ҳудуди айнӣ дорои камданиҳои зиёди фоиданок мебошад. ин аст ки имрӯз сатҳи зиндагии мардум дар ин ноҳия хуб аст, зеро аксаран аҳолии ноҳия дар конҳои ангишту маъдан ва дигар канданиҳои фоиданок кор мекунанд ва маоши хуб низ мегиранд. агар то замони соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои табиии ҳудуди ноҳияи айнӣ камандар кам истифода мегардид, акнун бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноати кӯҳӣ дар ин гӯшаи диёр рушд намуд ва боиси баланд шудани буҷети ноҳия, инчунин даромади молиявии сокинон шуд. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таҳияи нақша чорабиниҳои ободонию созандагӣ ва истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ҳавасмандии сокинонро дар самти боз ҳам ободу пешрафта гардонидани ноҳия дучанд сохт. вобаста ба иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ 499 иншоот бо 83 номгӯи зерин ба нақша гирифта шудааст. аз қабили муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои таълимӣ, дорухона, китобхона, қасри фарҳангӣ, гулгашт, ҳаммом, сартарошхона ва дигар иншоотҳои гуногун. тарҳрезии нақшаи мукаммали созандагиву бунёдкорӣ дар ҳамаи бахшҳои иқтисодию иҷтимоӣ, ҳамкории зичи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо соҳибкорон ва ҳавасмандии ҳамаҷонибаи сокинон дар бунёд, таъмиру таҷдид ва навсозии иншооти гуногун боиси ба маротиб беҳтар шудани шароити зиндагӣ на танҳо дар маркази ноҳияи айнӣ, инчунин дар рушди инфрасохтори деҳот низ боис шуд. имрӯз сокинони ноҳияи айнӣ ободии ватанро аз ободии хонаву дар, кӯчаву маҳал ва деҳи худ вобаста дониста, дар ин самт бо пайравӣ ба сиёсати созанда ва бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат камар бастаанд. ба иттилои масъулон дар ноҳияи айнӣ, ин ҳам ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар соли 2018 38 иншоот, соли 2019 207 иншоот, соли 2020 169 иншоот ва дар соли 2021 боз 61 иншоот, дар маҷмӯъ 475 иншооти таъиноти гуногун, бунёд, таъмиру таҷдид ва навсозӣ гардид, ки дар ин замина 613 ҷойи нави корӣ ташкил шуд. нақшаи мазкур фарогири ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ мебошад. шароити фароҳам овардашударо соҳибкорони ноҳия самаранок истифода намуда, иловатан ба бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мароғ зоҳир кардаанд. агар соли 2018 мақомоти маҳал дар ҳамбастагӣ бо сокинон ҳамагӣ бунёди 7 корхонаро ба нақша гирифта буд, вале то ба ҳол аллакай 20 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд шуд, ки ин баробар ба 257% нақшаи пешбинишуда мебошад. дар заминаи бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ наздики 300 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуд. ин далели он аст ки сокинони ноҳияи айнӣ дар татбиқи ҳадафи чороми миллӣ, саноатикунонии бо суръати мамлакат саҳм доранд. пешрафти соҳаи саноат ва ҳамчунин кишоварзиро дар ноҳияи айнӣ ташкил гардидани ду корхонаи паррандапарварӣ бозгӯ мекунад. дар деҳоти урметан аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ корхонаи паррандапарварӣ бунёд карда шудааст, ки ҳоло дар он 2000 парранда парвариш меёбад ва ҳамарӯза беш аз 1800 дона тухм ҷамъоварӣ мешавад. корхона дар дили кӯҳ сохта шудааст. мақоли маъмули халқии дасти одамизод гуластро ҳамин мавзеъ бозгӯ мекунад. соҳибкор ба ин ҷо аз масофаи дур ба таври худҷорӣ об оварда ҳамроҳ бо аҳли оила боғ бунёд кардааст. ин аст нишонаи меҳнатдӯстии сокинони шарафманди ноҳияи айнӣ. бо таъсис ёфтани коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳия зиёд гардид. дар муқоиса ба як соли пеш, дар соли 2020 дар корхонаҳои саноатии ноҳияи айнӣ ба маблағи 176 миллиону 398 ҳазор сомонӣ маҳсулот бештар истеҳсол гардидааст. яъне дар соли мавриди назар ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 901 миллиону 744 ҳазор сомонӣ баробар гардид. дастоварди дигари чашмрас дар ноҳияи айнӣ ин аст, ки аз ин пас ин ҳам бо шарофати истиқлоли давлатӣ ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ либоси ягонаи мактабӣ аз дохил таъмин карда мешавад.
زیرا با تشبث مقامات محلی و دستگیری کارخانه فرعی شخته فانی یغناب یک کارگاه دوزندگی زمانوی بنیاد کرده شد. یک عامل منفعتبار این دسترسی خوانندگان به سر و لباس یگانه باشد. عامل دیگر تأسیس یافتن جایهای نوی کاری به ساکنان و رشد ساحه صنعت در ناحیه است. خوشبخت از آن هستیم که با شرافت استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان همین کارگاه دوزندگی گشوده شد و ما 20 نفر زنان و دختران شهرک زرافشاندو به جای کار دائمی تامین شدیم. ما در این کارگاه کار کرده معاش خوب میگیریم. در همین زمینه البته سطح زندگی ما خوبتر شد. امروز شکرانه آن میکنیم که زندگی خوب داریم و در نزد خانه‌مان به جای کار دائمی تامین هستیم. امروز در این کارگاه نوبنیاد 20 نفر زنان و بانوان محلی به دوختن سر و لباس از جمله لباس‌های مکتبی مشغول هستند. ما در این کارگاه دوزندگی نو به دوختن لباس‌های مکتبی، لباس‌های یگانه برای کارمندان تیپ و دیگر کارخانه‌ها مشغول هستیم. ما همه روزه در این کارگاه تا 35 جفت لباس‌های مکتبی می‌دوزیم. آینده با وسیع نمودن دایره فعالیت کارگاه دوزندگی و براه ماندن 2 بستی کاری هم حجم استحصالات زیاد می‌گردد و هم باز 20 جای کاری تشکیل می‌شود. در شهرک زرافشان صاحبکاران به بنیاد بناهای بلند آشیانه نیز آغاز نمودند. تشکیل اینفراساختور ضروری عامل درآمد بیشتر مالیوی و زمینه در پیشرفت زندگی اهالی. صاحبکاران محلی با درک منفعت و با مقصد آبادی دیار و فراهم آوردن شرایط ارزنده به مردم اندیشه فوق الذکر را شعار انتخاب نمودند. تعمیر راههای ماشینگرد، مطابق ساختن پیاده‌روها و سرسبز نمودن شفط راهها سمت دیگر کارهای آبادانی و سازندگی را در ناحیه عینی تشکیل می‌دهد. در توازن مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتمگرد ناحیه عینی 268 کیلومتر راهها موجودند که از آن 52 کیلومتر راههای بین المللی، 103 کیلومتر راههای محلی و 112 کیلومتر راههای جمهوری میباشد. به حاضر طلبات راهها با طلبات جوابگو است، چون که سال 2010 راه دوشنبه چناق 82 کیلومتر تجدید گردید. سال 2017 راه عینی پنجکن به مسافه 113 کیلومتر تجدید گردید. 50 عدد پل‌ها موجودند که حاضر همش کارشایان و گذشتنی واسطه‌های نقلیات را تامین کرده ایستادند. در دوام سال‌های آخر 5 سال آخر قریب زیاده از 20 عدد پل‌های ناحیه تعمیر از نو سازی کرده شدند. مهمترین دستاورد که امروز ساکنان ناحیه از آن افتخار میکنند و باعث شکرگزاریشان از صاحب دولتی میباشد این بنیاد گردیدن 2 نقب ماشینگذار، نقب استقلال و نقب شهرستان میباشد. هم نقب استقلال هم نقب شهرستان برای گذشتن واسطه نقلیات امروز 2 نقب کار کرده ایستاده است. در هم فصل سال شده برای هم رفت آمدی واسطه نقلیات از طرف منطقه شمال به جنوب هم شده است. سالهای پیش گذشته عقبی شهرستان عقبی انزا بود. بعد در دوام 10 ساعت 12 ساعت مشکلات ماشین رفت آمد میکرد، ترمام میفرماد، مشکلات مردم زیاد میکرد، صدمات نقلیاتی میشد. از ماه می تا نوامبر محکم میگردید، مردم فقط با دشواری ها میرفتند. حاضر باشد شکرانه دولت، شکرانه استقلال میکنیم که من همین راه ها مشکلات پس سر شدن. از دوشنبه تا خوجند طریق 3 ساعت رفتن میرسید. این هم از شرافت استقلالات است. سهم صاحبکاران در تعمیر و تجدید و نوسازی راهها نظررس حسابیده می شود. با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب والی امامعلی رحمان استراتژی از بنبست کمیونیکاسیونی برآمدن مملکت در ناحیه بسیار دیگرگونه ها با عمل آمد. با واسطه به تجدید 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان سهم صاحبکاران، سهم جمعیت ها زیاد شدند که 2 عدد کوپرو تعمیر کرده شد. 2.7 کیلومتر راه ها از طرف جمعیت دیدمه راه وحدت تعمیر کرده شد. خلق صاحبکاران همه سرجمند برای به سری بلند تجدید کردن استقلال جمهوری تاجیکستان. موجود بودن تکنیک و مکانیزم ضروری برای نگهداری راهها اساس تامین بودن حرکت واسطه‌های نقلیات در همه فصل سال است. با نظرداشت آنکه راه دوشنبه چناق ناحیه عینی را عبور میکند، صاحبکاران بنیاد آشخانه، مهمانخانه و مغازه‌های فروش محصولات را در کنار راه عین مدعا حسابیدند. چنین مرکزهای سودای خدمترسانی زمانوی و به استاندارد بین المللی جوابگو بنیاد میشوند. بنیاد نقطه‌های سوزشواری نیز در شفت راهی مذکور با مقصد برآورده ساختن مشکلی رانندگان و با وجود آوردن جایهای نوی کاری پیش گرفته شده است. امروز در قلمرو ناحیه صاحبکاران نقطه‌های فروش سوزشواری زمانوی با تشکیل مغازه و دیگر اینفراساختور یاری رسان ساختند.
аз рӯи нишондод дар давраи мавриди назар дар ҳудуди ноҳияи айнӣ 10 меҳмонхонаи нав барои қабули сайёҳон ва дигар меҳмонон бунёд карда шудааст. нишондиҳандаҳо дар самти бунёди иншооти маишию хизматрасонӣ дарки амиқи ҳадафи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро аз ҷониби сокинони ноҳияи айнӣ далолат медиҳад. дастовардҳои сокинони ноҳияи айнӣ дар соҳаи энергетика низ кам нестанд. бунёд гардидани зеристгоҳҳои барқӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ таъмини аҳолиро бо барқ осон намуд ва мушкили зуд қатъ гардидани нерӯи барқ пурра аз байн рафт. дастоварди назараси сокинони ноҳияи айнӣ ин бунёд гардидани 3 зеристгоҳи барқӣ, аз он ҷумла зеристгоҳи барқии 220 ва 110 киловолтаи айнӣ ва 110 ба 10 киловолтаи кӯмарғи боло ва 110 ба 10 киловолтаи канчоҷ мебошад ки ин барои мардуми шарафманди ноҳияи айнӣ хеле дар самти дастрасӣ ба нерӯи барқ кӯмак мерасонад ки аз ҷумла барои кам намудани талафоти нерӯи барқ ҳам хеле ба мо мусоидат намудааст. имрӯз аксар симчӯбҳои барқӣ дар ноҳия бо сутунпояҳои оҳану бетонӣ иваз карда шуда бо мақсади камбор сохтани таҷҳизоти соҳа трансформаторҳои тавоноияшон кам ба трансформаторҳои тавоноияшон зиёд иваз карда шудааст. раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар доираи нақша чорабиниҳои тартибёфта дар ноҳияи айнӣ ҳамоно идома дорад ва то моҳи сентябри соли равон, яъне дар арафаи таҷлили ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ боз беш аз 25 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода мешавад. дар маҷмӯъ сокинони ноҳияи айнӣ дар партави сиёсати созандаи роҳбарияти олии мамлакат баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои стратегӣ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани мамлакат ба кишвари транзитӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва истеҳсоли энергияи сабз, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасӣ ба ғизои солим, инчунин саноатикунонии бо суръати мамлакат талош доранд ва дар ин самт марҳила ба марҳила ба дастовардҳои назаррас ноил гардида истодаанд. кишоварзӣ дар ноҳияи айнӣ яке аз бахшҳои асосӣ ва таъминкунандаи аҳолӣ бо ҷойи кор ба шумор рафта, дар пайи амалӣ гаштани як қатор барномаҳои давлатӣ вазъи соҳа дар тамоми самтҳоро ба болоравӣ ниҳодааст. аз ҷумла таи чанд соли охир майдони кишти маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардида, дар ҳамин замина истеҳсоли маҳсулот меваҳои шаҳдбор, гӯшту шир афзоиш ёфтааст. имсол дар ноҳия майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ 2893,5 гектарро ташкил додааст ва ғалладунагиро аҳли замат дар майдони 1145 аз 189 гектар кишт намуданд. ҳосил ҳам дар киштзорҳои ноҳия фаровон буда, ҷамъоварӣ бо маром идома ёфта истодааст. кишоварзони ноҳия баҳри таъмини амнияти озуқорӣ ва иҷрои барномаҳои ҳукуматӣ саи кӯшиш ба харҷ оварда дар соли ҷорӣ дар майдони 2883 гектар кишти тирамоҳӣ ва баҳорӣ гузаронанд. аз он ҷумла дар ноҳия мувофиқи дурнамо ки ба мо 1020 гектар буд, 1020 гектар кишти картошка, 156 гектар кишти сабзавот гузаронида шуд ки имрӯз мо аллакай ҳосили кишти картошкаро канда ба бозорҳо пешниҳод месудем ва саи кӯшиш дорем баъди дарави пурраи ғалладона дар ноҳия дар ҳамаи шактҳои хушкидорӣ 510 гектар кишти такрорӣ гузаронем ки кишти такрорӣ асосан 60% барои хӯроки чорво, сабзавот ва ғалладонигӣ мешавад. бо истифода аз таҷрибаи хуб ва тавсияи олимон ҳар порчаро аҳли замат самаранок истифода мебаранд. бо истифода аз боду ҳаво низ дар заминҳои корам кишти такрорӣ гузаронида ба ин васила деҳқонон дар таъмини фаровонии маҳсулот дар кишвар ҳисса гузоранд. тибқи маълумоти масъулин бо роҳандозии самараноки истифодаи ҳар порча замин нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ низ ҳамасола рӯ ба болоравӣ дорад. дар хоҷигӣ мо замини мавҷуда замини оби 68 гектар, майдони боғ 35 гектар боғи мевадиҳанда. сол дар майдони 2 гектари 40 сотих боғи интенсивӣ бунёд кардем. дар ин майдон 1400 беғ зардолӣ хушсифат, 1000 беғ олӣ сиёҳ кишонда шудагӣ. байни қатораҳо картошка, лӯбиёгӣ, сабзавот киш кардем. 15 гектар картошка буд ки мувофиқи дурнамо ки ба охир расондем. аз соли 2016 то соли 2021 дар ҳудуди ноҳияи айнӣ танҳо дар доираи барномаи давлатии рушди боғу токпарварӣ 38,145 гектар боғи нав бунёд карда шуд ки нишон дод нисбат ба дурнамои барномавӣ зиёдтар мебошад. ҳамчунин дар ин давра боғҳои бекорхобида аз нав барқарор карда шуданд ки ин раванд боис ба он шуд ки истеҳсоли меваҷот танҳо дар чанд моҳи имсол бештар аз 43 тоннаро ташкил диҳад. бунёди боғҳо бо усули интенсивӣ бо маром идома дошта дар зарфи 5 сол дар масоҳати 6 гектар бо чунин усул ки аслан меваҷоти он таъиноти
тадироти дорад боғ бунёд карда шуд. умуман дар ноҳия 876 гектар боғҳои мевадиҳанда мавҷуд аст. соли ҷорӣ майдони 8 гектар боғҳои кӯҳна аз нав барқарор карда шуд ва 52 гектар боғи нав бунёд карда шуд. Инчунин 2.5 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд карда шуд ки ҳамагӣ дар ноҳия 8.5 гектар майдони боғи интенсивӣ мавҷуд аст ва боғдорон азм гирифтанд ва кӯшиш карданд ки то ин дам 43 тонна мева ба даст оранд ва инчунин боз ҳам истеҳсоли мева давом дорад. таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи афзоиш додани майдони кишти картошка дар ноҳия зоҳир гардида ба ин васила ҳамасола истеҳсоли он низ дар ноҳияи айнӣ зиёдтар карда мешавад. Имсол майдони кишти картошка 1225 гектарро ташкил медиҳад ки тибқи дурнамо бояд то охири мавсим 20200 тонна ин нави маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъоварӣ карда шавад. соли гузашта ин нишон дод 20134 тоннаро ташкил дода буд ва сол то сол ҳадаф аст ки кишт ва истеҳсоли картошка афзоиш дода шавад. ҳосилнокии картошка аз ҳисоби миёна дар ҷамоатҳои шамтуч рарс аз 350 то 400 сентинери саҳмдорон ҳосил мегиранд, вале ҷамоатҳои урметан дардар ки камтар иқлимашон гардтар ҳаст аз 220 то 250 сентинери ҳосил ба даст меоранд ва имсол ҳосили картошка хеле хуб аст. аммо баҳри таъмини дурномаи кишти картошка соли ҷорӣ майдони алифи бедаро кам карда кишти картошкаро нисбати соли гузашта зиёд намуда аз ҳисоби кишти такрорӣ истеҳсоли хушокро ба роҳ мондааст. ғайр аз ин кишоварзони ноҳия ба парвариши сабзавот, полезӣ, шолӣ, ҷувори макка барои дон ва зироатҳои хӯроки чорва машғуланд. тибқи таҳлилҳои чанд соли охир нишондиҳандаҳои рушд дар ҳамагии бахшҳо ба қайд гирифта шудааст ва ин раванд ҳоло ҳам идома дорад. аз ҷумла саршумори чорвои калон дар соли 2020 дар тамоми шаклҳои хоҷагидорӣ ба 33279 сар расонида шуд ки ин нишон дод нисбат ба соли 2019 наздик ба 800 сар зиёд мебошад. ба ин васила истеҳсоли гӯшт ва шир низ барои қонеъ сохтани талаботи аҳолии ноҳия ва дигар минтақаҳо зиёд гардида дар соли гузашта истеҳсоли гӯшт 2314 тоннаро ташкил дод. 1083 сар қутос дорем. рушди соҳаи қутоспарварӣ дар мо хеле хуб барои он шудааст ки қутосҳои типи зарафшон мо дар хоҷгоҳи кишоварзӣ 769 сар ва боқимонда дар хоҷгоҳи аҳолӣ рушди қутос аст ки соли ҷорӣ 123 сар аз қутосҳо насб гирифтем. майдони кишти зироати хӯроки чорво дар ноҳия дар соли ҷорӣ 580,137 гектарро ташкил дод ва аллакай 2695,3 тонна хушок ҷамъоварӣ шудааст. ин нишондод то анҷом расидани мавсим ба 22259 тонна баробар хоҳад шуд. дар маҷмӯъ кишоварзони ноҳияи айнӣ чун дигар минтақаҳои тоҷикистон барои истеҳсоли маҳсулоти хушсифату таъмини фаровонӣ дар бозорҳо ҳиссагузор буда роҳандозӣ таҷриба ва усулҳои муосири корӣ самаранокии заминҳоро афзоиш дода истодааст. дар ин баробар обёрӣ шудани минтақаҳои алоҳида ва ба гардиш даровардани заминҳои бекорхобида боис ба он гардидааст ки майдони кишт ҳамасола васеъ карда шавад. дар маҷмӯъ ҳамагии ин омилҳо ба рушди соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи айнии вилояти суғд боис гардидааст. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хонобод бошед.